дуруд бинадои азиз, имтиҳон барои муҳоҷирон сахттар шуд. Барои гирифтани патент ё иҷозаи истиқомат акнун муҳоҷирон бояд ки имтиҳони душвортар супоранд. Гап сари фанҳои забони русӣ, таърих ва қонунгузории Русия меравад. Қоидаҳои нав аллакай қисман амал мекунанд. Чӣ тағйир ёфт ва акнун муҳоҷирон чӣ тавр бояд ки имтиҳон супоранд? Ин мавзӯъро содда ва фаҳмо матраҳ мекунем. қарори дахлдор аз ҷониби хадамоти федералии назорат дар соҳаи маориф ва илми Русия ё Рособрнадзор қабул шудааст. мувофиқи тартиби нав аз 10 июл дар бахши гӯш додан, яъне фаҳмиши матни шунидашуда 4 супориш пешниҳод мешавад. қаблан дар ин бахш танҳо 2 супориш пешбинӣ шуда буд. ҳамчунин барои бахшҳои гӯш додан ва гап задани имтиҳон баҳои ҳаддиақал муқаррар карда шудааст. яъне агар довталаб аз дигар бахшҳои имтиҳон баҳои хуб гирад, вале аз ин 2 бахш холи муайяншударо ба даст наорад, аз имтиҳон намегузарад. тағйироти дигар ин аст ки аз 23 июни соли ҷорӣ теъдоди саволҳои тестӣ дар пойгоҳи саволҳо 2 баробар зиёд карда шуд ва маводи имтиҳонӣ ҳар моҳ нав карда мешавад. яъне акнун муҳоҷирон барои омодагӣ ба имтиҳон 2 баробар бештар мавод доранд, ҳамзамон омодагӣ ба имтиҳонҳо низ душвортар мешавад ва мин баъд ғайр аз зиёд кардани намунаи саволҳо мебояд моҳияти саволҳоро пурра дарк кард. бо намунаи саволҳо метавон дар сомонаи донишкадаи федералии андозагирии омӯзгорӣ ё фипи.ру шинос шуд. аз 1 январи соли 2026 бошад тамоми имтиҳонҳо барои шаҳрвандони хориҷӣ аз забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунгузории ин кишвар танҳо бо истифода аз технологияи компютерӣ ва ба таври фосилавӣ ба роҳ монда мешавад. ба гуфтаи масъулон, ин навгони таъсири омили инсониро дар имтиҳонҳо камтар ва сифати имтиҳонсупориро беҳтар мекунад. дар умум бо ҷоришавии ин тағйирот имтиҳонҳо барои муҳоҷирони корӣ боз ҳам душвортар мешаванд. тибқи муқаррароти ҳукумати Русия аз 1 январи соли 2015 муҳоҷирон барои дарёфти иҷозатномаи кор ё патент, иҷозаи иқомати муваққатӣ ва ҳуҷҷати иҷозаи иқомат дар ин кишвар бояд аз забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунгузории Русия имтиҳон супоранд. бе супоридани ин имтиҳон шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия кору зиндагӣ карда наметавонанд. шаҳрвандони хориҷие ки донишгоҳҳои иттиҳоди ҷамоҳирии шӯравии социалистиро то 1 сентябри соли 1991 ё баъд аз соли 1991 донишгоҳҳои Русияро хатм кардан ё алҳол донишҷӯянд, аз супоридани ин имтиҳонҳо озоданд. имтиҳони забони русӣ аз 5 қисм луғат ва қоидаи имло, гӯш додан, хониш, навиштан ва гап задан иборат аст. барои гирифтани патент ё иҷозаи кор имтиҳони шифоҳӣ пешбинӣ нашудааст. теъдоди саволҳо дар бахши таърих ва асосҳои қонунгузории Русия вобаста ба ҳуҷҷати дархостшаванда тағйир меёбад. барои патент 10 саволи тестӣ дар ҳар бахш, барои иҷозаи иқомати муваққат 20 саволи тестӣ ва барои ҳуҷҷати иҷозаи иқомат 20 саволи тестӣ ва 5 саволи кушод дар ҳар бахш. душвории саволҳо вобаста ба ҳадафи супоридани имтиҳон фарқ мекунад. барои гирифтани патент саволҳо осонтару барои ба даст овардани ҳуҷҷати иҷозаи зист душвортаранд. имтиҳонро на дар ҳама ҷо супоридан мумкин аст. аз моҳи декабри соли 2024 ҳаққи имтиҳонҳоро танҳо сохторҳои давлатии Русия доранд. ба феҳристи тасдиқнамудаи ҳукумати ин кишвар 92 сохтори давлатӣ ворид гардиданд ки бо он метавон дар сомонаи портали иттилоотии ҳуқуқии Русия шинос шуд. масалан дар Тоҷикистон имтиҳони забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунгузории Федератсияи Русияро метавон дар намояндагии маркази сифати таълими Москав дар Душанбе супорид. барои иштирок дар имтиҳон метавон онлайн тариқи портали госуслуги ва ё офлайн дар яке аз марказҳои имтиҳонсупорӣ сабти ном кард. барои сабти ном ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият бо тарҷумаи русии дар нотариус тасдиқ шуда, нусхаи корти муҳоҷират ва қайд аз манзили зисти муваққатии муҳоҷир зарур аст. имтиҳон барои шаҳрвандони хориҷӣ пулакӣ аст. арзиши он барои гирифтани иҷозаи зисти муваққат ва ё ҳуҷҷати иҷозаи истиқомат 5900 рубл ва барои патент ё иҷозаи кор 3800 рубл муқаррар шудааст. пас аз ин дар рӯзи муқарраршуда бояд ки ба имтиҳон омад. имтиҳон барои гирифтани иҷозаи иқомати муваққат ва ё ҳуҷҷати иҷозаи иқомат 90 дақиқа ва барои патент 80 дақиқа идома меёбад. натиҷаи он худи ҳамон рӯз маълум мешавад. гувоҳнома дар бораи супоридани имтиҳон бояд давоми 3 рӯзи корӣ омода гардад. муҳлати эътибори гувоҳнома барои иҷозаи иқомати муваққат ва патент 3 сол муқаррар гардидааст. барои ба даст овардани ҳуҷҷати иҷозаи иқомат бошад гувоҳнома бемуҳлат дода мешавад.
агар шаҳрванди хориҷӣ аз имтиҳон баҳои ғайри қаноатбахш гирад, метавонад онро аз нав супорад. танҳо барои ин арзиши пурраи имтиҳонро дубора пардохт кардан лозим аст. яъне шаҳрванди хориҷӣ то ба қавле аз имтиҳон гузаштан метавонад такроран маблағашро пардохт карда имтиҳон супорад. бояд гуфт ки имтиҳони муҳоҷирон як сарчашмаи даромад низ ҳаст. масалан, танҳо аз моҳи декабри соли 2024 то моҳи апрели соли 2025, яъне давоми 5 моҳ аз ҳисоби имтиҳони муҳоҷирон ба буҷаи Русия зиёда аз $30 миллион ворид шудааст. ба саҳифаҳои мо обуна шавед то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед. то суҳбати дигар.